салому алайкум мухлисони ММА ба канали Шермардон хуш омадед. дар видео лайк монед ва мо имрӯз шуморо бо хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА ошно хоҳем кард. ба шумо раҳмат барои дастгирӣ. барои ҳамкорӣ дар ватсапи дар рӯи экран бода нависед. мардони муҳтарам, саломатии инсон бояд дар ҷои якум истад ва барои хуб нигоҳ доштани саломатӣ мо ба шумо таҳпошакҳои босифатро пешкаш мекунем ки сифати хуб доранд. инчунин либосҳои нав дорем ки дизайни хуб дошта ва дар тан бисёр зеб мениҳанд. барои заказ кардан дар ватсапи дар рӯи экран бода ё телеграм каналамон ки силкааш дар комментария ҳаст даромада нависед. Осимхон Раҳмонов пас аз ғолибият дар турнири SCA 151 бар варзишгари бразилиягии Алани Гамеш хитоб карда гуфт: аслан ту муҳорибаи худ бар зидди давталаби боқувват дар турнири охирони SCA бисёр маҳорати хубро нишон додӣ. дар ҳамон турнир ман низ муҳорибаи хубтарро нишон додам. биё як муҳорибаи тамошобинро дар гран-при вазни 57 килограмм нишон медиҳем. биё як муҳорибаи ҷаззоб нишон дода сатҳи баландтарини лигаи SCA-ро ишғол кунем. SCA Гран-при. Осимхон Раҳмонов 12/3 ва Алан Гомес 15/4/1. дар саҳифаи инстаграми SCA кадри 8 нафари гран-при гузошта шуд ки ҳоло танҳо 2 нафари онҳо аниқ аст. аввалин иштирокчиёни гран-при Магомед Расул Гасанов ва Абдураҳмонов Саламу мебошанд. боқимонда иштирокчиён номаълум аст ва аз мухлисони ММА пурсон шуданд ки киҳоро дар ин кадр ҷой кунанд. имрӯз бошад дар саҳифаи асосии лига расми Фаридон Одилов гузошта шуд ва бо навиштаҷоте ки ҳарифи навбатии Фаридон кӣ хоҳад шуд. ҳоло аниқ нест ки Фаридон Одилов дар гран-при муҳориба мекунад ё не, аммо мо бисёр мехостем ки ӯро бо ягон довталаби пуртаҷрибаи SCA дар гран-при муҳорибаашро тамошо кунем. шумо Фаридонро бо кӣ дидан мехоҳед? ҳатман дар комментария нависед. чемпиони ҳозираи UFC дар вазни сабук фикрашро дар бораи муҳорибаи пешомадаи байни Фёдор Емельяненко ва Раян Бейдер ки қаҳрамони рус мехоҳад титули қаҳрамонии Беллаторро аз варзишгари амрикоӣ дар вазни вазнин гирад. дар суҳбаташ Ислом чунин гуфт: тамошо мекунам, аммо режими худро дорам ва онро вайрон кардан мумкин нест. аммо муҳорибаро такроран 100% тамошо мекунам. фикр намекунам ки Бейдер метавонад ягон намуд Фёдорро шикаст диҳад. ман ҳамеша Фёдори пешинаро ба ёд меорам ва медонам ки ҳеҷ кас наметавонад ӯро шикаст диҳад. танҳо Фёдор бояд ба дастҳояш кор кунад, чун ӯ бисёр daстони зудҳаракат ва боқувват дорад. муҳорибаи қаҳрамонӣ байни Фёдор ва Раян дар турнири Беллатор 290 4 феврал барпо хоҳад шуд. ин буд дӯстон видеои омода намудаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъдӣ саломату сарбаланд ва комёру комгор бошед.